якум ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи панҷ ба корҳои сохтмонии парки технологии инноватсионӣ ҳусни оғоз бахшиданд масоати парки технологии бунёдшаванда се гектарро ташкил намуда оянда дар он ҷиҳати амалигардонии ҳадафи чоруми стратегии давлату ҳукумати кишвар саноатикунони бо суръати мамлакат коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд карда мешаванд тибқи нақша дар парки технологӣ бо ҷалби соҳибкорону дигар сарчашмаҳои маблағгузои и сохтмони даҳ корхона ба нақша гирифта шудааст ки самти фаъолияти онҳо ба истеҳсоли орду равған коркарди меваю сабзавот сачоқҳои яккарата обҳои ташнашикан маҳсулоти қаннодиву макаронӣ масолеҳи сохтмонӣ маҳсулоти хӯрокворӣ ва дигар ашёҳои рӯзгор равона мегарданд баъди пурра ба истифода додани корхонаҳои сохташаванда зиёда аз дс ҷои кории нав муҳайё мешавад маҳсулоти истеҳсолии коргоҳу корхонаҳои бунёдшаванда воридотивазкунанда буда дар қонеъ гардонидани талаботи бозори дохилӣ бо чунин маҳсулот мусоидат менамояд иттилоъ дода шуд ки то св пансолагии истиқлоли давлатӣ дар си шаҳру ноҳияҳои мамлакат чунин паркҳои технологӣ таъсис меёбанд ки дар натиҷа шумораи коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ба маротиб зиёд мешавад президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсиси парки технологиро дар ин ноҳияи дурдаст саривақтӣ арзёбӣ намуда ба ҷиҳати босуръату сифати баланд анҷом додани корҳои бунёдӣ ва дар оянда истеҳсоли маҳсулоти босифат ва зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ дастуру ҳидоятҳо доданд